Салом алейкум бародарон. Мода савол шуда буд ки ҳамин мошини вагон ай мошини гаштагӣ чӣ хел фарқ не? Имрӯза навори мо давори ҳамин мешава. Баъд ҳамира гуфтанем бародаро ки бисёри шумо мегӯянд ки наворо дер мебурад. Ака мо ҳамин аи коро бо корҳои дига ҳам дорем да, ака аснои кори мо бигем мо ака аввалаш блогерам нестем. Леки ба ҳар ҳол як бигем айрӯи ҳаво ҳавас ки ҳастай. Ай бо ҳамин аи коро мегӯям ки мо дига корҳои дига ҳам дорем. Барои мо вақт камтар тангӣ мекунад коро да. Барои фаҳмидане ки мошини вагон аст вагон нест, и кор ай чанд фактори иборат мо ака чанд таймора номбар мекунем. Шумо вақте ки агар дидем ки мисол чанд тайми гапои мо ҳамун кори қайд туғӣ гирифта, баъд маълум мешавад ки хаёл значит ҳамин кор мумкин насам ден рост боша, мошини вагон боша. Яке аз бигем ҷое ки ҳамин вагон будан набудан дар ҳамин Тоҷикистон мефаҳмем, хайли дефлектори воздуховоде ки аст, агар поёно боша нигоҳ кунем бисёри мошино чанг мегиранд, ҳамун чангҳоро ака тоза карданаш беҳад қинай. Ака ин корро баъди мошинисоҷа ҳастан мекунанд, но неге бо бисёриш ҳастан ки намекунанд. Хоб, димош ай пробег бисёри ҳами мошинои вагоне ки ҳастан, ҳамё нехел сервисная книжка доранд. Сервисная книжка доранд, ҳамҷа дар пробегошон ҳамаш навистагӣ ҳастай. Ина бародаро сервисная книжка, ина китобчаи Opel, ина хоб сумкачаст. Якм маслҳалишкунӣ ай 0 то 19000, хам 20000 пробеги масла будай. Ина 20000. Хоб инаиш 40000 да 40000 чанд ха бигем. Ина қариб 60000, ина қариб 80000 бигем зиёдтар. Ина 101. Ҳам мерава, ина моҷ ахиронаш ҳамира. Ина 129800. 129800 километр. Ана далишта паркаги нестан. Ана пробеги мошин агар ҳамее ки ахирони ҳамия агар ҳамида наздиктар боша, значит аниқ и на то додагия пробегиш баъд сатфоида бо вагонай мошин. Фарз кам ахиронаш боша 180000 я 190000 боша, ин конкретна уже тури мегира ҳамин кор ба вагония тури мегира, так 10000 мумкин ки раҳ пад ай онҷо кадиям ки масъала шалиш накадиям ай домуши суда. Баъд бояд чизи дига ки вагон ай чӣ фарқ мекунад, ин мо агар аҳмед дошт дар оби овшапако да одамои уҷа низамирзай ка мерезанд, мо бошем об мерезем. Вақте ки ҳамин овшапака ки ҷиқиди бризгир кард, амун низамирзай ки вақти низамирзай ки хидошид, я буи приятни дора. Ва як фактор ки фарқ мекунад, нем поликош аҳамият ин бародар, поликои уҷа всё назар ба ҷар фарқ мекунад, полики ҷар аки бисёри то мафтун дидагие. Фарқ мекунад, баъзеш нехел латта мешаванд, бо баъзеш аста резини мешаванд, резини уҷа айҷа всё равно фарқ мекунад. Ва як факторе ки бародар ҳамин мошина вагониша мефаҳмӣ, ҳамин таи мошина дидан дар кораи гулӯштои пулӯштои шалишка аги набоша, баъд ҳамин фирмаи калотки палоткие ки ҳаста, вақте шумо пеши усто мебарем, ҳамин фирмо бояд дар бозори ҳамин Тоҷикистон бояд набоша. Аҳамияти ҳамин мошини вагон ки ҳаста, ин фирма ҳамхел калотки дар бозор нестай. Имин ҳамин фирма да. Бо як факторе ки бигем фарқ мекунад, ҳамин фирма инам резина хидчай, ака аҳамияти фирма ина Goodyear агар ина бигирим мисол беу ёфтанаш ё қинай, ёки набош бигем ки ҳамин Тоҷикистонда мумкин ки набоша. Ака одами камай ки имина фирма ҳамиқи Goodyear бизана ёки любой одам мерава ёки фирма бигем российский кама ёки хитоё ина гоформ боша ё чи ятон ё дига боша, но хеле мезананд. Яке аз факторе ки бо мошина мефаҳмем пакешкошам ҳастанд. Бо яке аз факторе ки агар бигем мошина вагониша бифаҳмам, ҳамин бӯи салона хидчай. Ака бӯи салони хеле ки дар Тоҷикистон мегӯем 1 сол 2 сол мегарда, ӯ боша тамоман дига мекунад, всё равно бӯи ки усмия уҷа дар бисёри вақт ризошон боло ки ҳастанд, ҳамн бӯи салон бӯи аъсоби немекунад. Хоб, агар қисми моторша нигоҳ кунем, агар бигем ки дар рӯи мотор бардорим ягон ҷоша бифаҳмем, яке аз факторш бигем ин бачо ки об мешавад, ё ки хеле тоза дар Тоҷикистон редка хеле тозаи бигем дуруш антифризош натурал немешавад, ё ки нафарз кем аккумулятори нехел бигем оригинал фирма Мерседес дар насб кардгия, ин хеле аккумулятор бигем редка ё ки нав мумкин ки наёбӣ бизаниша. Баъд бо дигар фактор агар дар таи подкапотни пространство тавзеҳ бифаҳмам, фирмаи филтроша, ҳамин филтр воздушно, филтри салоно, филтри дигар ҷоша аҳамият не, агар опилои простой боша, ҳамин филтри маслаш нехи поёна ки сахт мешавад, аҳамият ин ҳамун филтро фирмое ки дар ҳамин Тоҷикистонанд, ҳамун фирмо набошанд. Бо як аз факторе ки фарқ кардан мумкина, ин ҳамин шоткои уҷа фарқ мекунад, нигоҳ кунед фирмаи Bosch. Вақте ки ҳамин шотко агар дар ҳамин ҷо бефара шава, ака ҳо иҷам фирмаи Bosch буковӣ миёвӣ ёфт мекуниву,
не ки вряд ли одамон бираванд бигем 120-150 сомонда шотка оригинали бош бихаранд. Ягон мошин бизнес ҳамин корро намекунад ки бирава оригинал бихара ки клиент даволни боша бигем. И хеле намешавад. Бо ки факторе ки фарқ мекунад ин фароша. Баъзеаш намешавад вали ё ки дига фирма ҳамон фарои ки вақте хитои задагӣ боша хитои худаш яв намаълум ё хитои ки нави нав мешавад. Ё ки аз пушт агар нигоҳ кунед ягон ҷо бигем эмблемаи GM эмблемаи германский нестай. Бояд ҷои дигаш ҳам яки вақте ки мошин дар Тоҷикистон мегарад нами резин пезиёр резина агар снимат кунӣ та агар ози мо ҳамин резина снимат канад Тоҷикистон ганда ба қуввати бадай ҳамин резина тажда ин хеле мошин Тоҷикистон агарчаги хоколу мешаҳо аки мошин бизнесо тайёр мекунанд не ки ба ин дараҷаи баъд чане намекана ганда ба қуввати бадай ҳай карочи тай нами резино пури хок мешаванд. Агар гап занем бародаро гап аки бисёри бад мешава аммо кадомед ки агар хариданӣ бошин мошинхар бошин ягон усто ё ки ягон одаме ки ҳамин мошинро бисёри бад сари кор дорад ҳамонро бигирем биёрем. Ози ма чӣ гуфтанем агар ҳама ҳамин чизое ки гуфтем ози агар куҷоеша ки ҳамин мошин агар алиш кунанд ҳамун чизоро бигем чизои хитоӣ ё ки чизои дигаре мечаспонанд чӣ гуфтем нами шоткои лаббавоиша ё ки калоткиш ё ки даже сигнале ки алиш мекунӣ сигнали иҷа уҷа фарқ мекунад. Хо метавонад одамо беҳуд бизанад ки беҳудш қимате барем редка одаме ки беҳуд чизи оригинали хиша насб мекунад. Бисёри ҳамин бигем савдогарам хай кӯшиш мекунад ки мошини арзонтараш бигирта бо бигем арзонтар нарх кунад бихаранаш барои ҳамуқа як одамеро биёрем ки ҳамин фирмо дар Тоҷикистон чӣ фирмо аст мисол чӣ запчастое ки аст ҳамон одамо фарқ кунанд ҳамон одам баъд метавонад ки хато накунад. А так хелида агар бигӯ ки ма ин чизое ки мисол худат гуфтаи ма фирморо як ҷо меёвум чӣ хеле мекунем ма намедонам фирмо ма мисол чанд сол дар Россия гаштаги ма як ҷо медонам ин чӣ хеле мешавад чӣ хеле намешавад ҳам як железный факторш ҳам мешавад ки ҳуҷҷатҳоро мегирӣ гаи мерай бе пулаи кора санҷидан вақте ҳамҷа дархост мекунӣ мошин аввал дар номи ки бигем оформиштаги гаида чанд сол ӯ гаштаги ба снят кардаган чанд қас снят гаштаги баъди ӯ дар номи ки оформиштаги ҳама ҳамиҳо қайди гаида ҳастанд ин корам санҷидаш бе пула мо ҳам бигем чанд бор кардагем ҳамин корро ҳамин фактори железный бигӯ агар чӣ қа тамбал бошиву хита ғам натӣ фактори асосӣ ҳамияе мера гаи 100% ягон ҷое бигӯ пулакишам нестай аниқиш мекунӣ ки мисол нахида проблема мекунӣ ки ягон каси дига да боқӣ ҳаматон саломат бошен мо ҳам иҷодем хай наворомон дер мебурем хай мебуроям зинда бошем мебурем хуб